салом, подписчикои меҳрубонам, иншалло хубен. Мо ҳам алҳамдулилло созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзара тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешава ва дастгириҳотона фаромӯш накунед азизони дилам. ҷада қатъи шавҳарам чӣ рафтем? Прогулка, тамошо рафтем ба метро. Шумо камтар навор кардам. Хостем камтар пиёда бигардем. духтарои хушрӯйма, ҳамаи шуморо раҳмати Аллоҳ барои суханои хубтон, ки дуои нектон дар ҳаққи модарҷони ма карден. ҳамаи шуморо дӯст медорум, беҳтаринем ба худо. Инқадар дуои нек карден, бовар кунед чӣ гуфтан ман намедонам. ҳаматон дар раҳмат. подписчикои ма сами лучиам ба худо. духтаро худо куна ки ҳамаи моро ба худованд ба хонаи муборакш бирасона. иншолло ки навори ояндада ма ҳамаи саволои шумода ҷавоб метавонам. дар бораи падарам, дар бораи модарам савол доден, чанд солаанд, чӣ хеланд. мақсад ма ҳамаи ҳамуда ҷавоб метавонам иншолло раҳмон. шумо дастгирӣ кунед видеора, видео чӣ қадar нақс просмотр гира, бо ман қад тезтарак шумода навор мекунам, мепартом. бо чӣ саволе дорен дар таи комментария бинависонед. навори оянда савол ҷавоб мешавад. ма ҳамаи саволои шумода ҷавоб метавонам иншолло. будан одамое ки суханои қабеҳ нависондан, ора ба худо меспорем. духтарои хушрӯйма, лайкотона бимонед, фикрҳои хуби худтона дар комментария бинависед. ки иҷода шуморо қатъиян нами апай беҳтаринам шинос кунам, ки дар компания атомӣ кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. кор дар хона духтаро тавассути телефон буда маоши хуба ба даст меорем. азизони дилам, ай бекор шитанда бидурем дар компания атомӣ кор кунем, маош ба даст бигирем. шумода ҳичи дар кор нест, фақат телефон дар кора, интернет. компания атомӣ фақат 2 линия дорад. бисёр одам кофта намегарден. дар як сол 2 маротиба харид мекунен тамом. яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли рӯзӣ харид мекунен тамом. балотон намесӯзад, айзвания намеғалтен духтаро. шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекунад ки ягон чӣ харидорӣ кунем. беҳад ширкати хубай духтаро, корейский компания ҳай, бениҳоят нағзай, расходшам камай, метонем ки бидуроем рақамҳои болои экранда бинависонем. апай беҳтарини ма кора да шумо мефаҳмона ва то ба по хестантоне ёрдам мекуна. духтарои хушрӯи ма, кадоме ки кор кардан ҳам намехоҳад, ширкати атомӣ барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи дарда дору дора метонен ки заказ кунен. апай беҳтарини ма да шумо роӣ мекуна. иншолло раҳмон ки шифо меёбен. духтароно гуфта намона ки ҳатто барои одамое ки фарзанд надоранд, ширкати атомӣ дору дора ки аввалш аллоҳи меҳрубоне, баъдан доруҳои шифофармои атомӣ сабаб мешава шумо фарзанддор мешен. лекин ман боварӣ дорам ки кор да шумо маъқул мешава, медуроен кор мекунен. ҳаматон да барори кор. касе ки канали ман мерава салом расонед, бениҳоят хурсанд мешавам азизони дилам. ина духтаро чеко шамондам, инам хеле маош мегиранд я пашко. шумо ҳам бидуроен кор кунед, маблағ ба даст биёрен. кадометон ки дар оботонам хеле проблема дорен, ё ки зоб дорен, ё ки мӯҳотон мереза, мӯҳотон камай, метонен ки аями доруҳо заказ кунен. апаҷон ба шуморо роӣ мекунад, иншолло ки шифо меёбен. иҷада бошад духтаро, хонаи очам рафта будам. рӯзе ки очам мерафт, саҳар қатъи рафтам. ман самуса тайёр кардам. иҷада аллакай апам барои апетира соус тайёр кард. шумода камтар навор кардам. иҷа уже очамшон рафтагиянд. мо обед кардем ҳама каса. иҷада боша ман саҳар қатъи ба очамшона самуса тайёр кардам. хӯрдан баъд рафтан, гармакак хӯрдан ба рафтан. ҷа чӣ болои усталшон май даҳак ҳамҷада тӯна кардам. анам хеле духтаро ҷада фаршма реза кардам, гӯшту пиёзма. тоис апам реза кард, ман аз волома тӯна кардам. хаем ха бисёре чӣ хеле бо у апам дароӣ мекунем. ишта ҳама каса шитем, хӯрдем. духтаро болои устал приордай хай аҳамият надиҳед. мо вақти самуса карданда ҳамаи ҷо приорд мешава. гуфтам дар замин тӯна кунам, бо дар болои устал кардам. одам бисёр буд, рафтан омадан хӯнидан намефорам, биравам биям ба болои чиз кунем, чиз тайёр карданам. дар болои усталшон кардам, ордуро аҳамият надиҳед. ҷа духтаро самусакҳои ма тайёр шид. хай очамшон ҷӯш шакак хӯрдан, баъдан рафтан. ана мехе духтарои хушрӯи ма, иҷада боша як дона питса тайёр кард апам. шумода навор кардам.
اینو سرسیدن ولی با که بخیصه آدم باید روش نشود که ایتی آدم بخوره باید سر میشود باید خون میرود اینه اونا سوای اینوش دادم تا کار که هاشی اومده است مامام سمبوسا بیرون دارم دادم میره سمبوسا چی دارون؟ سمبوسا که دوگی ما سمبوسا دوست بداریم با در خونه امیرشان گوشتم که گوشتش دوست نمیداری؟ نه گوشتم که اکامم با مریم اپامای او اکامای امیر او اپامای بعدی با امیر گوشتم که ممکنه بخورم نه که گوشت که تیزه بعد مکم چیده بعد کدوگی های اونجا میخری؟ سلام نخدا خسرو من از دوست مدارم نکل اما مانن با پیشش کنن از دوست مدارم